Кабир Салимшоев, 17 Алиҷони Айнӣ ва Бежан Нишонбойзода имрӯз таҳти рақами 22 ва ҳамин тавр акнун рақобати дастаҳо оғоз гардид ва инҷо Худоидозода Абдуфато муаллифи голи аввалини мунтахаби навратсони Тоҷикистон таҳти рақами 9 дар майдон ҳунарнамоӣ хоҳад кард ва Аҳлиддин Турдиев сармураббии мунтахаби 16-солаи кишвар. ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба аввалин зарбаи кунҷӣ. ин амал ҳам ба тарзи дигар сомон дода мешавад. ой бисёр ҳам вазъияти мушкилтар ва акнун ҳисобро дар ин ҷараён боз карданд, аммо инҷо ҳам довар ишора мекунад гол ҳисобида намешавад. бетаваҷҷӯҳ мекунем бисёр ҳам дар як бозигузорие ё ин зарба буд чӣ гунае ки баъдан аз нимаи ростиёвари довар ин ҳолат се муқофили 5 ой лаҳзае ки голи дуюмро ҳам ба дарвозаи мо заданд. Ударную позицию пробил сильно в дальний угол, там кончиками пальцев. Кан Сеполский паз Аннатан ва Абу Айяш Муҳаммад. Ва воқеан ҳам боз як вазъияти мураккабтар боз ҳам як гол. ой голи сеюм акнун бисёр ҳам партовтҳои дақиқ бо суръат чун баён кардем ки инҳо ҳам хеле ҷусаашон қавиянд, хеле ҳам омодагиашон ва дар маҷмӯъ инҷо комилан фарқкунанда аст. бетаваҷҷӯҳ мекунем бори дигар. бале инҷо бисёр ҳам дубора бозигузорӣ бисёр ҳам вазъият мураккабтар мешавад. 4-0. бале ҳолате нест ки довар ишора кунад ки ҳолати нобозӣ аст ва дар ниҳоят ҳам метаваҷҷӯҳ мекунем ба хати дифоъ, таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин ҳолатҳое ки зуд ҳам ба амал меояд ва акнун Раҳматзода Раҳматшоҳ инҷо ишора кард ки ҳолати нобозӣ аст, ягон қоидаситезӣ нест. Шаҳриёр